Ман Самиев Шонаврӯз Раҳимович, доктори илмҳои техникӣ, профессор, мудири кафедраи технологияи истеҳсолоти химиявии Донишгоҳи Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. Ман муаллифи зиёда аз 10 ихтироъ, ки бо нахустбатӣ ҳифз карда шудааст, мебошам. ва умуман ихтироъоти ман гуногун ҷабҳа мебошад. Ҳамаи ихтироъҳо бахшида шудааст ба канданиҳои фоиданоки маъдании Ҷумҳурии Тоҷикистон аст ва бештари ихтироъоти ман доир ба коркарди комплексии маъданҳои тилло ва нуқрадори конҳои Тоҷикистон мебошад. Якчанд ихтироъоти ман имрӯзҳо дар истеҳсолот ворид гаштанд. Аз он ҷумла шурӯъ аз корхонаи муштараки Зарафшон, хуб чӣ хеле ки дар инҷо мебинед нахуст патентҳо гузошта шудааст ва инчунин санъатҳое ки дар истеҳсолот ворид гаштанд дар инҷо ҳам гузошта шудааст. яке аз ихтироъоти ман чӣ хеле ки гуфтам дар корхонаи муштараки Зарафшон, ин барои ба кор андохтани конҳои маъдании тиллодор мебошад. хушбахтона имрӯз ҷаноби олӣ президенти кишварамон Эмомалӣ Раҳмон дуруст супориш карданд, ки минбаъд корхонаҳои санъатии кӯҳкорӣ маҳсулоти мобайнӣ ё ин ки маҳсулоти нимсанъатии худро ба фурӯш ба кишварҳои бегона набаронанд ва дар ҳамҷо кор карда шавад. аз ҳамин лиҳоз мо як ихтироъ ба даст овардем, ки яъне он консентрати тилло нуқрадоре ки дар корхонаи Зарафшон истеҳсол карда мешавад, барои ба кор андохтан мо технология кор кардем ва дар дохили технология инчунин худи ихтироъ дида мешавад, ки вақте ки мо ба корхонаи муштараки Зарафшон пешниҳод кардем, чӣ хеле ки мебинем дар инҷо санад мавҷуд аст, мутахассисони ин корхона барои ворид гаштани натиҷаҳои таҳқиқотии мо розӣ шуда, яъне қабул карда гирифтанд. самти дигари ихтироъоти ман ин бо корхонаи муштараки Апрелевка, ки дар вилояти Соғ ҷойгир шудааст ва мо барои коркарди маъдани икижелони ин коне ки дар ихтиёри ҳамин корхона вуҷуд дорад, инҷо ихтироъ ба даст овардем ва технологияи коркарди автоклавии ишқоронаи маъдани тилло ва нуқрадори кони икиҷелон пешниҳод шудааст ва инчунин таҷрибаҳои озмоишӣ дар худи корхона гузаронда шуд ва санадҳои муайян яъне ба имзо расидааст ва натиҷаи хуб ба даст оварда шудааст. мо дар оянда фикр мекунем, ки ин самти мо ҳам дар истеҳсолот ворид мешавад. ва самти дигари ихтироъоти мо ин барои яъне ба даст овардан яъне ихтироъ ба даст овардем доир ба коркарди маъданҳои фосфордори конҳои Тоҷикистон, алалхусус кони Ревате, ки дар ноҳияи Панҷакин ҷойгир шудааст. хуб мо аз ин кон маъданро ба пуррагӣ бо технологияи комплексӣ кор кардем бо усули флотатсионӣ, ки дар марҳилаи ниҳоӣ яъне консентрат ба даст оварда мешавад ва ин баъдан соли 2018 бо супориши ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз ин кон аз рӯи ихтироъоте ки мо ба даст овардем таҷрибаи нимсанъатӣ дар институти химияи ба номи Василий Иванович Никитини Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон гузаронда шуд ва инчунин аллакай натиҷаҳои ихтироъоти мо, ки аз он ҷо бо он технология коркар карда шуд, консентрати фосфордор ба даст овардем ва он консентрат давоми аллакай 3-4 сол мешавад, ки дар институти ботаникаи Академияи Миллии Илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон аз таҷрибаҳо аллакай зиёда аз 4-5 навъи пахта санҷишҳо гузаронда шудааст, ки дар инҷо санадҳо оварда шудааст ва натиҷаҳои хуб дида мешавад. албатта барои рушду нумӯи пахта хеле он нурии минералӣ фосфордоре ки мо ба даст овардем баъд аз коркарди химиявӣ, яъне суперфосфат ба монанди суперфосфат ба даст овардем ва ин хеле таъсири худро расондааст, ки нисбат ба он пахтаҳое ки санҷишӣ дар муқоиса гузаронда шудааст, хеле фарқи калон ё ин ки гӯем
натиҷаи хуб дида мешавад. Инчунин яке аз самтҳои ихтироъоти мо ин дар бораи коркарди маъданҳои полиметаллӣ, яъне сурбу нуқрадор ки ин конҳо низ дар айни замон дар ихтиёри корхонаи зарнисор яъне қарор дорад ва оиди ғанигардонии ин маъдани кон низ мо технология коркар карда шуда ва ихтироъ ба даст овардем ва айни замон низ корҳо дар ин самт идома дорад ва фикр мекунем ки рӯзҳои наздик инчунин бо корхона дар якҷоягӣ он натиҷаҳои илмӣ ки ба даст овардем мавриди баррасӣ қарор дода ва шояд дар истеҳсолот барои самаранокии ҷудошавии сурбу рӯҳ, баланд бардоштани самаранокӣ фикр мекунам ки муфид аст ва айни муддао аст. Фикр мекунам ки ин натиҷаи ихтироъоти мо низ ба истеҳсолот ворид карда.